أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحب دي أنت هذا الصفي يا حبيبي. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадин ҳама каса ба канали ман. рӯзтон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, барои шумо тарзи тайёр намудани пирожни нежнас тайёр мекунам. беҳад пирожни наз, осон ва камхарҷай. дӯстони азиз, ба мо лозима 6 дона тухм категорияи S0. ай ҳама тухми калон, размери калонай, як пачка разрыхлитель, 7 қошуқ шакар, 7 қошуқ орд. тамом рецепт аз ҳамин чиз иборатай барои бисквиташ. 6 дона тухма сафедиро аз зарди ҷудо мекунем барои кори мо осон шава. вақте ҷудо кардем тезтар мезанем, тезтар сахт мешава сафедӣ. вақте ҷудо набоша камтар вақтмон бисёр мерав то сахт шудани ҳамин тестаи бисквит. 6 дона тухма каме намақ қатӣ сафедиша лат мезанем то сахт шуданша. ҳамаш ҳастай тамошо кунед то охири навора ҳамроҳи мо бошен ва мефаҳмем ки чӣ хел мешавад. каме ки миксер кати лат задем, боз шакара ҳамроҳ мекунем. камтараки андохта ҳамроҳ мекунем шакара ва ами скорости миксера баланд мемонем. дӯстони азиз, миксери ма 300 волтай, ма барои ки 300 волтай камтар вақтам бисёртар мерава, 5 дақиқада сахт мешава. агар ки миксере ки волташ баланд боша, 800 волт боша, 1000 волт боша, дар 2 дақиқа шумо анам хел сафед мекунем, сахт мешава сафедии тухм. и саволи як подписчик чӣ намуд миксер гирем, миксерҳои волти баланд бигирем, волтча нигоҳ кунед, каме қиматам боша нағзай. и миксери пешинамай духтаро, миксери навам дорум, косачадори калон дар душанбе иҷо овардагӣ нестам. анам хе дӯстони азиз, бо ҳамин миксерам шидестаи камтар вақта бисёртар мегира. вақте ки сафедӣ ки сафед шуд, сахт шуд, тухма меандозем, як миксер бо скорости паст мезанем, тамом. баъд орда ҳамроҳ мекунем бо ҳамин элакча бехта, барое ки ҳамин хел ҳамаи ҷошда як хел воздуш небиёя. орд як тараф мекобем. қошуқа бинем, ба анами қошуқ 7 қошуқ пур шакар ва орд, 7 қошуқи ва як пачка разрыхлитель. тамом анмиқа чиз гирифтагиам, қошуқам нишон додам ки то ки ҳамихе қошуқҳои калон қатӣ гирен. анамихел мебия сахтиш, бисёри бад намекобем, анамихе оҳиста боло карда аз ранги соат борем. як тараф кофтан мегирем ки ҳама дарунаш ягон кулулача намона, ордо ҳал шава. бисёри бад накобен, падёмаш паст мешава тухма. анамихел дар лист мегирем. листи ман размериш дарозиш 33, дарозиш 33, бариш 30. духовкара мемонем, гарм мешавад, баланд аввал монем градуста, баъд паст монем 160 градус монем дар мобайн то пухтанаш маълум мешава. мебинен 30 дақиқада мепаза аз ами шишаи духовка бо мебинем ки хеле болош сирхак шуд, тайёр мешава. суб сирхи баъд намешава бисквит. бисёри баъд монем бо қоқтар мешава. баъд инам хе болош бинед тилорангай, маълумае ки пухтагиай. дӯстони азиз, ба мо лозимай аз ҳамин креми випак мекунам, сливки випак 300 грамм гирифтагиам бо як қутии сгушёни молоко. хунукай аз холодильни гирифтагӣ бо миксер лад мезанем, скорости баланда. 300 грамм якта ҳамин пирожнида мераса хушрӯ. агар бихоем ки болош ягон хел гул моне, шумо бисёртар мегирен. 400-500 грамм, ним литр мегирен барои гулмонӣ. ҳозир уқа гул намемонанд болои пирожниёда. ҳар хел бо меваву бо ҳар хел фантазия дигар украшен мекунанд. барои ҳамо бисёр ман нагирифтам. анами камтаракша дар қутиш мондам барои чиз сироп мекунем қабатҳои пирожнида.
беҳад пирожнӣ болаззат мебояд духтаро, пирожние ки дар як тӯю маъракаву зодрӯз ва ҳамарӯза ҳам беҳад болаззатай. ҳатман тайёр кунед. баҳри шумои подписчикои азизи ман, лайка фаромӯш накунед, обуна шавед, обуна наштагиҳо анамхел рецептҳои осон содда карда барои шумо мефаҳмонам, ки шумо ҳам ёд гиред. барои зиндагии худтон дар кор мешавад. бояд ҳар як зани ҳамин мусалмони мо бояд тона барои оилаи худаш, барои як ҷо рафтанам, барои фарзандо бояд мо кӯшиш кунем, ки ёд гирем. инам хе духтаро гирифтум, буридум шак мондум як 20 минут хунук шуд. баъди 20 минут амхел аз мобайн дута кардам. духовкаи ман размериш беҳад калон нестай. барои ҳамо ман 6 дона тухма истифода бурдум. шумо метонед листи одил боша, агар дигар листои калон боша 8 дона 9 дона тухма истифода баред. барои агар ки 8 донара истифода баред, бо метонед 8 қошуқ орд нею 10 қошуқ орд, 10 қошуқ шакар. аз ҳамин тухм 2 қошуқи зиёдтар нормаш. анами хел листои чоркунҷа ҳастай духтаро, раздвижнои форма меган. анамиё беҳад барои чоркунҷа ҳами пухтани бе листи духовка, барои пухтани анам хел бисквитҳо беҳад нағзай, барои чӣ ки ҳамо барош бортикош баландай. вақте ки бортики ҳамин лист паст боша, ҳеҷ вақт тестаи мо баланд намешавад. аз бортикош вобастай. вақте бортикош баландай, ҳамо объём додан гирифт, бортик меқапа маҳкам танг меша, барош ҳама тараф маҳкамтар, объёмаш баланд шудан мегирад. вақте ки аз листои духовка ки майдатарай, пасттарай, аз ӯ баланди бад намешавад. анамира ба назар гирен. иам як намуд секрети бисквитпазӣ чоркунҷа тортой. круглишам бинед дар форма мепазем, чӣ баланди хушрӯ мешавад. ирам ҳами хелай. хай мо ҳозираш дар лист фаҳмондестам, барои ки подписчикои ма бисёрш надоранд. кадомитон ки мефоратон дошта бошен, аз интернет ҳам заказ кунен, ҳастай харидорӣ кунен. ӯ қимат нестай. ҳам круглиша бигирен, ҳама чоркунҷаша гирен, беҳад чизи даркорияй. бояд ҳар яки мо ҳам хали чизо дошта бошем. як бор мегирен, чандин сол истифода мебарен, оҳанай ҳичи намешавад. анамихе дӯстони азиз, мо тақсим мекунем чанд донае ки шаванд. намхе размери чоркунҷаи майда неву размери росткунҷа меган ку борика ки дарозак. анамхе пирожниҳои ҳозир анамихел модашудагиай. дӯстони азизи ман, мехоҳем ки шумо кор кунед дар хона ва дар назди фарзандони худ. мехоҳем ки маблағе ба даст биёрен, лекин намедонед дар кадом соҳа шумо кор кунед. ва танҳо шумо да ширкати Фаберлик имконият додагиае ки дар хона нишаста кор кунед. бо ҳами апаҷони ман номерошон дар рӯи экранай кор кунед. дута номер доранд духтарои азиз. ҳамаи ҳамин номерҳои ҳамида кадомишда ки шумо да мехоҳед нависен ё занг занен, ҳамаи ҳамин кора нозукиҳоша, ҳамаи секретоша барои шумо мефаҳмонанд. дарси ҳами обученияи дарсомӯзии ҳами соҳаи кора ширкати Фаберлика барои шумо сода карда мефаҳмонанд. шуморам ба мисли ҳамино кор мекунен. инорам як занои хонашинан, як занҳое ки орзуҳои бисёр дар дил доштанд. ранги шумо анам хел кор кардестиянд. мехоҳанд ки шумо ҳам даъват кунанд, шумо ҳам ба ҳамин орзуҳотон бирасен. ин ширкат як шансҳои беҳад нағз барои пешомади соли нав, беҳад падаркоҳои нағз барои шумо пешкаш кардагиай. кадоме ки ҳозир регистратсия мешавад, дегои Фаберлик, дегои беҳад нағзи ғавси хушрӯай ки ягон чи намечаспа, барои шумо бесплатна тӯҳфа мешавад. духтаро дер накунен, ҳатман тестарак нависен, регистратсия шавен, ҳамаша мефаҳмонанд, соҳиби дегҳои нағз мешавен. бо тӯҳфаҳои нағз аз пешай, имкониятҳои нағзай, бонусҳои нағзай, бо аз тарафи ширкат, аз тарафи наставнико барои шумо тӯҳфаҳо пешкаш кардагиай. дер накунед духтаро, ҳар як вақти мо ғаниматай. аз хона намебароен, ягон ҷо расход раҳпилӣ намекунед. дар хона нишаста ҳамамон телефон дорем, интернет дорем.
кора пеш мебарен. нависен духтаро номерошон закрепитай, дар алоқа бошен, ҳамаша мефаҳмон ҳамеапаҷон. раҳмати калон. ана дӯстони азиз, ана михел намуд ма хостум ороиш диям. ма бисёрша киви намондам, ами 5 донаша киви мондам тамом. ҳамагӣ 15 дона пирожни шуд. 5 донаша киви мондам, барое ки кивира агар ки бе ҳамихел сироп болошда, як намуд ранги желеи сафед болои ҳамин мевода мекунанд, чизои фруктовида, торт, пирожниёда ҳичи намешава. ин хел ки ҳичи накунӣ, тез қоқ меша, безеб мешава. барои ма 5 донаша мекардам кифоя ҳай. баъд дигарша хостам ҳар намуд ороиш дием ки барои шумо кадомиш ки писанд омад, анам хел тайёр кунед. мешава ки ҳар намуд шумо ороиш диен, дар як дастархон чанд намуд пирожнӣ метоба. беҳад намуди дастархонам дигар мекуна, иштиёварай. барои шумо ҳамихе имкониятҳо ҳастай. аз даст натиҳен, пазен, чизи нофаҳмой ҳамаша дар комментария нависен. ма барои шумо ёрдам метиҳем. шумоам то ки ҳамин ранги ини ма биёяд, ма хеле шод мешавам ки як кас мо аз дасти ма омадам, хеле ёрдам кардам. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. касе ки беҳтарин комментариҳои нағз менависад, касе ки то охири навора ҳамроҳи мо ҳастай, дастгирӣ мекунанд. подписчикои азизи ма, ҳаматона дӯст медорам. ҳамеша ҳамихел дастгирӣ канали мо бошед. ма барои шумо меҳнат карда анамихел чизҳои нав, пухтупазои нав бо тарзи осон ва бо дастрас, маҳсулотҳои дастрас пешкаш мекунам. фақат шумо дастгирӣ кунед. ин як ним соат истодагаи духтаро оли питатсия накардай. бинед чӣ хел мулоимай, беҳад мулоимаки хушрӯ. аслан ҳамин бисквиташ беҳад худаш хушрӯ мулоимак омадагия. креми випак мада маҳқул шуд. ҳатман харидорӣ кунед. дар Россия дар ҳамаи ҷо ҳастай. баъд креми беҳад нағз будай. қатъи ҳамин сушонка аҷоиб ранги марошнӣ мебиёяд. духтарои азиз, ҳамин рекламаи моро дастгирӣ кунем, барое ки ваё мода пул метиҳанд. вақте ки канали мо агар маблағ кор куна, бо пешравиш дигар мешава. мо ҳамаи меҳнатҳо, кӯшишҳоро сарф мекунем барои шумо. ҳамеша ногузаронда рекламаҳоро нигоҳ кунед. анамихе подписчикои азизи ма, барои шумо камтарак ма гречка ош кардистам ва хостам ки фақат ширинӣ буд дар каналам, бо кам-кам хӯрокҳоам боша. аз сабаби ма ки хӯрока барои чӣ камтар навор мекунам, штативи ма дар пеши газ тоғрӣ намебиёяд, намеша истода ба даст як дастат қапида сёмка мекунам. анамида мада камтар мушкилай. штативи ма фақат дар танаи стол меиста тамом. штативҳои калон нестай. барои ҳама ма камтар мушкилияй. хӯрокҳоро уқа сёмка намекунам. рости гап. иншолла агон штативи калон гирам, баъд хӯрокам ҳама чия бо метонам барои шумо бисёртар навор кунам. дӯстони азиз, тарзи тайёркунира мехоҳед дидестем. маълуме ки аввал пиёза бо гӯшт сирх кардем. гӯшта камтар сирх кардам, пиёз андохтам, пиёза сирх кардам. ана мехоҳад сиб сирха ки ранги зирбаки ош мекунам. мана ана мехел маҳқулай, беҳад болаззат мебиёяд ҳамин гречка ош. вақте ки сиб сирх кардам, дар иҷа нишон додестай камтар сиёҳ. вай сӯхтагӣ нестай. ҳамихел телефони ма сиб сирх нишон метиҳад. ҳамихел камтар сабзиёшам таф додам, сирхак шуд. об ҳамроҳ мекунам. тақрибан 1 литр 200 грамм об ҳамроҳ кардам. барое ки иҷа филтр грамм қатияй, обуш литр қатияй. ма ҳамихел 1 литр 200 буд, ҳамаша андохтам. баъд дӯстони азиз мемонем меҷӯша. мурчу зира ҳамроҳ мекунем. паст мемонем. баъд як ҷӯшид ба пастш мекунем. гречкара 800 грамм гирифтам. гречкара мешӯем, тоза мекунем. чанд сорт гречка мешава. ин сорти ки ма ҳамин дафъае ки гирифтам камтар мусор дошта. донештам хеле мусорш чӣ хелай сиёҳакай. бинед маълумай. мешум, тоза мекунам ва 20 дақиқа ҷӯшидагия зирбак. беҳад болаззат шуд. намакам ҳамроҳ кардагиям.
хай намак бо таби дилай. Анамхе гречкара меандозем, камтар меҷӯша, баъд паст мекунем, ранги ошбури дам мепартоем. 15 дақиқада гречка тезтар мепаза, дам мепартоем. Обша бо ба чашм бо бинед шумо дӯстони азиз, барое ки ман ҳамиқа дохтум туғри омад. Бо ҳастаи чанд сорт гречка ҳай ранги бринҷ бурӣ. Анам хел тайёр шуд. Гречка ош беҳад болаззатай. Сер сабзини ман ҳама вақт ҳами хел мекунам, сер сабзӣ мекунам. бо баъзе вақтҳо мешава гречкара дар зирбакаш помидору булғорӣ меандозам. ӯ хелшам болаззат мебиёяд. Ин дафъа умуман ягон чи ҳамроҳ накардам. Ранги ошборӣ кардам. Ҳама донош хушрӯ пухтагиай, бо лаззат омадагиай. Шумо ҳам тайёр кунен. Бо иштиёи таом барои ҳамаи шумо. Ин як мотиватсия мешавад дӯстони азиз. Ман худам ҳами хелам як чиза дар як ҷо бинам ҳавас мекунам. Анам хел шуморо ҳам тайёр кунед. Аслан мо бисёр хӯрокҳоро дар табақи чӯбӣ мехӯрем дӯстони азиз. Ман барои шумо дар анамихе тарелкаи калон нишон додам. Ба ман ҳами хел табақи чӯбӣ писандай. Хеле хӯрокҳо бо лаззат мешавад бо табақи чӯбӣ хӯрданаш. Камтар ҷурғоти хонагиай, худам ҷурғот хоб мекунам фақат ва салатое ки ман дар тобистон тайёр кардагӣ будам. Омада будам, баъд тайёр кардам. Тобистонам нею моҳои сентябр. Чанд намуд салат дар канали ман ҳаста, имсолаш нишон додагӣ нестам. Салати шакаробиай, бодиринг дора, помидор дора, ҳамаи чӣ дора. Беҳад болаззатай. Аз хӯрданаш сер намешавед. касоне ки бо ҳамроҳи мо буден то охири навор саломат бошед. Худованд нигаҳбони ҳамаи бандаҳои мусалмонаш бошад. худованд ҳамаро ба орзуҳош бирасонад. дӯстони азиз, мо омадем мағозаи наздики хонамон, торгови центр омадем ва хостум ба ҳамин мағозаи дефакто дароем. камтар харидкунӣ омадем рости гап. ва хостум ки як тамошо кунем ку ҳами либосҳои кӯдакона детскира беҳад ман нағз мебинам. барои кӯдако фақат ҳамин хел чизе ки ба дилим ёфтам дарав мехарам. нағз мебинам ки кӯдакон беҳад либосҳои хушрӯ пӯшанд. инам хе духтаро дидам, ҳавасам кард. барои ҳар духтарома гирифтам. барои бачама як рӯзи дигар аз дигар мағоза гирифтам. ва бисёртар нишон наметиҳам дӯстони азиз чизои харидагӣ. ма барое ки бисёр ҳозиро видеои ма рецепт шудагиай нахостам влога дар бисёр ҳамроҳ кунам. ва бисёр подписчиком хоҳиш карданд ки влогам боша, бо интереснитар, шавқовартар мешавад. хостам ки камакӣ боша. хай бо шумо нависен дар комментария ки фикрҳои худро, ақидаҳое ки шумо доред ман влогам кунам, рецепти влог яҷоя боша, интересниятон ё фақат рецепт. кадомеш ки барои шумо писандай нависен. чӣ мехоҳен, иншоалло ман ҳаракат мекунам барои шумо мепазам. ин намуд пирожни нежностай ки ман пухтам. ира хоҳиши як подписчики азизи ман хоҳиш карда будам пухтам. иншоалло ҳама намуди чизе ки мехоҳен ман омода мекунам барои шумо. инам хай магазин биромадем дӯстони азиз. беҳад чизои хоси дил ма гирифтам барои кӯдако ва мардака банкрот кардем. харид кардем биромадем. ҳамаи занҳо ҳамин хелай ба фикрам мехоҳанд ки ба як омадагӣ чанд чиза бигирем, дар ин хунукӣ кам бироем. беҳад хунук тарафҳои мо, барфо об нашудай, ҳама яхай замино. ҳама ях кадаги -25, -27 градус дар Қазоқистон, Астана даем, мо пойтахти Қазоқистон даем. на яду рӯз шуд бо офтоб мекунад, лекин беҳад хунукай офтобуш. инам хел хона рафтистем. ҳозир иншоалло хона равам, мепӯшонам шонку чӣ хелай дар танашон гирифтагӣ чизо ма барои шумо нишон метиҳам. Зайнабҷона холош бисёр мепурсанд. ина холаҷонои Зайнаб
бисёр мепурсенша ина формоша пӯшондо. Ҳар душта яхела гирифтам, ҳамин намуд маҳқулам шуд. Бисёр вақт аднатони курткаҳо гирифтагӣ будам. И чанд цветар разноцветне хостум ки и дафъ ҳамахел гирим шо. На он қадар ғавсай, баъзе курткаҳои ғавс доранд, и барои баҳор. Яке маҳқул шуд, чӣ хелае вақте ки дар корай меравӣ намеёӣ чизи ба дилат. На чени танаш набурда будам кӯдакҳоро дар хонагӣ набурдум, хонада буданд. Инами 7-8 сола мо размери худаш мегирим, то ғуриш мебиёяд. Хай даври кӯдакӣ чӣ хелае якчи мехаранд, хурсанд мешаванд. Нишон намедодум бисёр вақт харидагиёра. Хостум хай нишон тиҳам ки и хоси подписчикоям ки влогам боша. Ин барои шумо ай дӯстони азиз. Наворои нав ба нав. Бо яктам хеле ҷинса гирифтам. Костюми ҷинс барои духтари калонӣ маҳқул шуд. Барои ҳозирневу барои баҳор тирамоҳда. Духтаракода чӣ хеле маҳқулай ҷинс. Худам ҳами чизи ҷинса нағз мепинам. Куртаҳоша, ҳамаи чизои ҳами ҷинса. Инай ё летнян барои тобистон. Якбора чизе ки бо ҳастай маҳқул мешава мегирам. Инами ҷинса гирифтам, ҷинсаш ғавса ки хушрӯ. Инаи остинакош бо хеле манжетак дошта, ранги перчатки борӣ хушрӯ барои кӯдакҳо.